салом бинандагони азиз, воқеан ҳам барои ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ дар ҳар гӯшаву канори кишвари азизамон осорхонаҳои таърихӣ сохта ба истифода дода шудааст. имрӯз мо гурӯҳи эҷодии шабакаи Баҳористон дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ қарор дорем ва сайре менамоем дар осорхонаи таърихии ин ноҳия. бо мо бошед, боварии комил дорам ки ин сайр ва ин барнома ба шумо писанд меояд. рафтем. ассалому алайкум. саломат бошед. мо гурӯҳи эҷодӣ тасмим гирифтем имрӯз сайре намоем дар осорхонаи таърихии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ. шамсулло раимов ҳастам, директори осорхонаи таърихии кишваршиносии ноҳия. осорхонаи таърихии кишваршиносии ноҳия соли 1981 ташкил ёфтааст ки соли 2021 бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва соҳибкорони бо маърифати ноҳия аз навсозӣ гардида аз 3 толор иборат аст. дар даромадгоҳи осорхона расми муҳтарам ҷаноби олӣ ҳаст ки рассомаш Одиназода Бахтиёр бинен чӣ хел тасвир кардагият ки кӯҳи намаки Хоҷамин аз пушти ҷаноби олӣ аст. расм аз он шаҳодат медиҳад ки ҷаноби олӣ дар ноҳияи мо аст. ин сабтҳое аст ки гӯшае аст ки сабтҳои паёмҳои ҷаноби олӣ аз соли 1991 то соли 2010 ба намоиш гузошта шудааст. беҳтарин, яъне дар даромадгоҳ ҳамин гӯша сохта шудааст ва биёед акнун ба толори якуми осорхона меравем. толори таърихи археологӣ дар осорхонаи мо зиёда аз 560 адад нигораҳо ба намоиш гузошта шудааст. дар ноҳия ду ёдгории таърихӣ ҳастанд ки аҳамияти ҷумҳуриявӣ дорад. асос 19 адад ёдгориҳои таърихӣ ҳастанд. ду ададаш ёдгории яъне қалъаи Сайёд ва ёдгории Обкӯ аҳамияти ҷумҳуриявӣ дорад ки солҳои 1976-81 Эркиной Ғулом ва бостоншинос инҳоро таҳқиқот кардаганд. бисёри нигораҳои мо аз ин маконҳои таърихӣ дарёфт карда ба осорхона ворид карда шуд. ана хундонҳое ки мебинем аз асрҳои 10-12 ба мо боқӣ мондааст ки дар ин хундонҳо мардум мо пештар ғалладонагиҳо ҷо мекарданд. қабилаҳое буданд ки дар ин хундонҳо ба гуфти калонсолон мурдаҳоро гурд мекарданд. лекин аммо вақте ки соли 2017-2018 мо ҳамин 4 хундонро аз ёдгории Обкӯ дарёфт кардем, дар ин хундонҳо дар вақти кандани хоки равғанин буд. дигар ягон чиз мо надидем. хеле ки мебинем ҷавшани ҳалқадор ки ба асрҳои миёна, яъне асрҳои 10-11 тааллуқ дорад, ба мо боқӣ мондааст. ҷавшани ҳалқадорро сарбозон дар муҳорибаҳои танба бар мекарданд ва ба муҳорибаҳо мерафтанд. ки бинем чӣ хел ҳунармандое буданд ки ҷавшан то ҳоло ягон рангу сифати худашро гум кардаги нестанд. ана сангҳои манҷаниқ, санги манҷаниқ инҳоро аз ёдгории Обкӯ дарёфт кардем, ба инҷо ворид кардем. борсанг. ана ин гӯшае ки мебинем, ин гӯшаи таърихӣ тахти сангин, мо бахшида ба тахти сангин махсус гӯша кардагием ки барои тамошобинон диққати тамошобинонро ба худ ҷалб мекунад. ана гӯшаи зарфҳои сафолини аҳди биринҷ. ин гӯша бисёри нигораҳо аз ёдгории Обкӯ дарёфт кардагием. чӣ хеле ки мо гуфтем, соли 2018 аз ёдгории Обкӯ наздики 5 метр дуртар ҷасади скелети занро ёфтем. мо аз куҷо фаҳмидем ки дар он скелет зан аст. аз он ҷо ороишоти занона дарёфт кардем ки чӣ хеле ки мебинем дастмонаҳо, гарданбанд, ҳама инҳоро аз он ёдгории Обкӯ дарёфт кардем. яъне аз ин ҷо бармеояд ки ҳар нафаре ки фавт мекард ва онро гур мекарданд ва дар паҳлӯяш тамоми он ороишоте ки дошт ҳамроҳаш таги хок мекард. агар мард мешид, дар бараш шамшер мемондаянд. агар зан мешид, ороишоти занона. чӣ хеле ки мебинем.
чиқеле ки мо гуфта гузаштем хумдонҳои калонро барои гирифтани ғаладонҳо ана хумдони майда ҳастае ки бинед ҳунарманд инро махсус барои гирифтани об истифода кардааст. яъне ин хумдонҳо он хусусияте доштанд ки мисол обро сард нигоҳ медоштанд ё ки агар оби гарм мегузоштанд обро ҳамон гуна гарм нигоҳ медоштанд. ҳамин гуна буданд. махсус ҳами нигораҳое ҳастанд ки аз гил тайёр шудагиянд инҳо барои обро сард хунук нигоҳ доштан аст. ана ин офтобаҳое ҳастанд ки офтобаҳои мисин бидин ҳар кадом хусусияти худро дорад. не чӣ хеле гуфтем хумдони дуюм хумдоне ки ай ҳамаш хурдтар анами хумдон буд дар вақти соли 2018 дарёфт кардани мо. беҳтарин мана ин ашёе ки дар девор овизон карда шуданд инҳо чӣ ҳастанд? махсус ҳунармандон барои хонаҳо ба он хонаҳои шоҳӣ ҳастанд барои зебу зиннати хонаҳо давраҳое ҳастанд ки бинед чӣ хел нақшу нигор кардагӣ аст. ҳунармандоне буданд ки дар чӯбҳо нақшу нигор мекарданд бинед дар мисам ҳам хел нақшу нигор кардагӣ аст барои зебу зиннати хонаҳо. чӣ хел гуфта гузаштем онҷо автобаҳои мисин инҷа самоворҳо ба ин мардум пешинои мо чой меҷӯшондаянд ва истифода мекардаянд. аз инҷо лахча яъне алов мемондаянд чой меҷӯшида истеъмол мекардаянд. бинандагони азиз, дар ҳақиқат дар чор гӯшаи ин толор хумдонҳо монда шуданд ки хумдони аз ҳама калонтаринаш дар ин гӯша ҳаст. бубинед ин қадар ҷолиб ва ин қадар калон аст ки тамоми дар ҳолатҳои зарурӣ мардуми фарҳангпарвар мардуми бузурги мо аз ин хумдонҳо истифода мекарданд дар рӯзгори хеш. албатта вале ин хумдоне ҳаста ки калонтарин хумдон аст. ин дарозиш 1.5 ба 1 метр аст ки дар ин зиёда аст мумкин 500 литр агар об ҷо кунем мумкин бара. гӯшае ки дигар ин гӯшаи муомилоти пулии дохили кишвар ва муомилоти пулии хориҷи кишвар аст. бинед ки ин пулҳое ҳастанд ки чанд сол пеш дар ҷумҳурии мо истифода мекарданд. ана пулҳои дигар давлатҳо ҳастанд. дар ин ҷо зарфҳои илӣ ҳам ҳастанд. махсус мо барои бинанда ба тамошо гузоштаем. ана бинед ана ин машке ҳастае ки мардум мо пештар ин машкро барои деҳқонон мегирифтаянд ба саҳро об мебурданд. дар ин машк об хунук меистодааст. ин машк аз чӣ истифода машк аз пӯсти бузҳо ё гӯспандҳо истифода мекарданд. поёнашро медӯхтаянд ҳунармандон барои гирифтани об кашондани об. бале дуруст, воқеан ҳам хело ҷолиб. ана ин гӯшае ки мебинед юғу сипор ки деҳқонони мо аз инҳо истифода мекарданд дар вақти нарм кардани заминҳо. ана ин чархҳои ароба чӣ хеле ки мо тамошобин меяд хурдсол бошад агар аз кинои аз филм бадеи ҳасани аробакаш ёдрас мекунем нигоҳ кунем. зини асп ана пахта тозакуна ана гӯшае ҳастанд ки бинед чаровдон ҳастае ки мардумон пеш равғана дар ин ҷо мемонданд аз ин истифода мекарданд равшанӣ медоданд. ин деге ҳастае ки деги оҳангудозӣ аз ин дег об мекарданд ҳунармандо ҳар лавозимоти мисол кор ҳар чиз тайёр мекарданд. хуб марҳамат дар бораи ин гӯша барои мо маълумот диҳед. гӯшаи зарфҳои сафолини аҳди сомониён бинед ҳунармандон дар ин зарфҳои сафолин чӣ хел рангу бор кардагиянд. бинед дар ин зарфҳо ҳунарманд дар ҳар як нигора ҳунари худашро нишон дода расмбардорӣ карда шудааст ки бинед аз асрҳои миёна то ба ҳозир 10 аср боша агар бинед рангҳои амё нарафтааст. ин албатта аз ҳунару маҳорати ҳунармандони асили мардуми тоҷик шаҳодат медиҳад. бале дар ноҳия 19 адад ёдгории таърихӣ ҳастанд ки бисёр пайкараву нимпайкара ҳамааш ҳастанд. расмҳои мо махсус гӯша кардагием барои тамошобин. ана асос ду ёдгории таърихӣ гуфта гузаштем саёд ва обкӯҳ бинед дар расмҳо ҳастанд. аз ин гӯшаҳо бисёр нигораҳое ки дар осорхонаи мо ворид шудааст аз ин ду ёдгорӣ ба осорхонаи мо ворид шудагиянд. бале воқеан ҳам ин толор албатта ба поён расид. бинандагони азиз ёдрас мешавем ки барномаи сайре дар осорхона аз пешниҳоди шумо айни ҳол мо дар осорхонаи таърихии ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ сайр дорем. бо мо бошед.
آثار استاد آدینه هاشم. چیزی که ما گفته گذاشتیم سال 2021 وقتی سفر کاری جناب عالی با ناحیه بود در فیلارمونیا میان جناب عالی مخصوص در یک تالار فیلارمونیا تالار آثار استاد آدینه هاشم بود که با سپارش سرور دولت این تالار رو در آثارخانه سپارش دادن. این تالار رو ما با تمام رسم‌های استاد با آثارخانه تاریخی کشورشناسی ناحیه آوردیم. خیلی که می‌بینید در این تالار رسم‌های استاد هر کدام در هر یک چهاربینی با استادان و نویسندگان و شاعران بینیم و نمایش گذاشته شده است. در این قسمت تالار لباس‌های استاد، شیمو کاستیوم، پایافزال‌ها. در این گوشه از کتاب‌هایی هستند که از بزرگان و کلاسیکان استاد از اینها سرودها می‌سراییدند. انا گوشه که دیگر جایزه‌های استاد، اسباب‌های موسیقی که استاد از اینها استفاده می‌کردند. خیلی که می‌بینید در این گوشه تار و تبلک، اکاردیون انا تارهایی هستند که استاد از اینها استفاده می‌کردند در چهاربینی‌های. بله واقعا تمام آن رسم‌هایی که استاد در محفل‌ها سرود می‌خوانند، در چهاربینی‌های کلان در سطح بلند سرود می‌خوانند، رسم‌هاشون در اینجا آویزان شده است. در این گوشه خیلی خوب بهر حفظ بهر احترام استاد. ببینید چقدر که گفته گذاشتیم نویسنده شاعران بزرگ صابر خدا نظر سوزوده خود بکیران در وصف استاد چقدر گوشه‌های نظم نویسندگی به نمایش گذاشته شدند. شعرهای خیلی خوب برای در وصف استاد آدینه هاشم ایجاد کردند. آفرینشان. در گوشه این تالار مخصوص گوشه etnografی یعنی لباس‌های ملی به نمایش گذاشته شده ایم. اینا نگاه کنید چقدر که می‌بینید در اینجا مخصوص گوشه هست که خانه تاجیکی طبق هست. در همه خانه‌های ما هستند کلپاچه‌ها هستند گاوها هستند میوه‌جات هست چوینک. چقدر گفته گذاشتیم لباس‌های زنانه که کرتای چکن این رسمی از کلانترهای ما هستند که در ایدها در چهاربینی‌ها مخصوص زن‌های ما کرتاهای چکن رو بر می‌کردند. چند نمود کرتاهایی هستند که به نمایش گذاشته شده ایم. در سال‌های پیش مخصوص عروس‌ها این پایافزال‌ها رو بر می‌کردند. ببینید از پوست حیوان‌ها تیار کرده شده هستند. ببینید عروس‌ها این رو بر می‌کردند. واقعا هم در این تالار نه تنها آثار آدینه هاشم اونجا داشتن بلکه تمام آن هنرهای مردمی و آن لباسهای ملی مردم سربلند تاجیک که در قدیم باور میکردن در این تالار نیز به نمایش گذاشته شدن. خیلی جالب واقعا. ما این تالار سابقه‌داران مهنت و اشتراکچیان جنگ بزرگی وطنی ناحیه ما سال 1950 تشکیل یافته است که در این تالار نخستین رئیس کمیته ناحیه بابا ناصر بوده است که از سال 50 تا 56 در این ناحیه رئیس کرده است. بعد همین خیلی رئیسان حزب کمونیستی همین خیلی رسم‌هایی هستند که در ناحیه هر کدام سهم خود را گذراندگی هستند. تو سالهای 2000 رئیسان و کاتبانی در ناحیه کار کرده که خدمت کرده که رسمشون و نمایش گذاشته شده است. رسمی دستکش رو که می‌بینید رسمی سابقه‌داران مهنت است که سال 1988 از طرف رسامان روس و تصویر کرده شده است. ببینید این قهرمانای مهنت که در ناحیه دو تا قهرمان مهنت داریم، یکی شریف توروف دوم گلمست خدایرو که رسمش و نمایش گذاشته شده. اینا جایزه‌هایی هستند که از آن قهرمانای مهنت و نمایش گذاشته شده است. شریف توروف در وقتی چیندن پخته
анаис Гулмаз Худоёрова сардори бригадаи пахтакории колхози Правда будааст, ки солҳои 1964-80-ро дар бар мегирифтааст. Расми дасткаши дуюм ки мо мебинем, ин обдеҳқоно дар колхози Правда, яъне ҳозира ҷамоати деҳоти Қаҳрамон расум Кириллов соли 1988-ро таслир кардааст, ки дар вақти об додани пахтаҳо бинед чӣ хел расм то ҳол ба мо тозаву озода боқӣ мондагаст. Расми дигар ин расми иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ. махсус расмҳои иштирокчиёни ҷанги бузурги ватаниро таслир кардааст. Расум на Коклюшкин соли 1988 ин расмро кашидагиаст. беҳтарин, воқеан ҳам хело ҳунари воло доранд, ки чунин расмҳоро ҳамон гуна тасвир мекунанд, ки ба пуррагӣ симои аслии ҳамон чеҳраҳоро ифода мекунанд. ана ин нигоҳ кунед. духт ва нақши нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, иш парчами давлатишам духт нақши нигор кардагиаст, махсусан нармандони ноҳияи мо. ин гӯшаи иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ дар солҳои 41-45 дар ҷанги бузурги ватанӣ ҳар кадом хизмат кардагианд. ана медалу чизое ки ани шахсиятҳо ба бар кардагӣ буданд. расме ки мебинем, расми дасткаше ки соли 1987 аз тарафи Кириллов собиқ раиси колхози Правда бо бригадирону деҳқононе ки дар вақти чидани пахта расм тасвир кардааст. ана гӯшае ҳастае ки маҳсулоти кишоварзӣ дар ноҳияи мо деҳқонон мисол чӣ хел пахта, гандум, донагиҳо кишоварзӣ мекунанд. махсус ҳамин гӯша ба маҳсулоти кишоварзӣ деҳқонони ноҳия ҳастанд. ин толори охирони осорхонаи таърихии ноҳия буд. сайри мо ба анҷом расид. хушомадед. саломат бошед. ташаккур. тамошобинони иззатманд, воқеан ҳам мо сайри хубе доштем дар осорхонаи таърихии ноҳияи Мирсаид Алии Ҳамадонӣ. агар шумо низ мехоҳед ки аз ин осорхона дидан намоед, пас ин осорхона дар паҳлӯи боғи фарҳангии фароғатии ноҳияи Мирсаид Алии Ҳамадонӣ воқеъ гардидааст. боварӣ комил дорам ки ин барнома ва ин сайр ба шумо писанд омадааст. то барномаҳои дигар тансиҳату пирӯз бошед. хайр.